Ассалому алайкум бародарони азиз, пеш аз ҳама рӯзатонро ба хайру шодӣ мегӯем. Навори навбатиро аз мошинбозори Душанбе омода кардаем ва имрӯз барои шуморо пешкаш мегардонем ва ҳама рӯза қисм ба қисм аз мошинбозори Душанбе видео карда мо барои шуморо пешкаш мегардонем. Аз ҳамаи шумо хоҳиш мекунем бародаро, ки дастгири аз шумо фақат дар канал обуна шудан ва лайкҳои худатонро дареғ надорем ва ба шумо тамошои хубро хоҳон ҳастем. BMW тройка бародаро, тройкаи нав соли 2011, объёми мотораш 2 дизел, экономичный. Объёми мотор чи 2 7 литр расход дора. И ҳамин свет шам хеле буда ки худ бофти асфалт хеле ламинат задага. Ламинат зага. Мошин ходовой падовой ҳама ҷо сад. Салон шаг мегирам, салон шаг тамошо кунем. 14 электро, мультирул, обогрев сидений, коробка автомата, старт стоп, кондиционер кор мекунад. Салон сафар танка ҷазира тинчиста. Касои да маъқул мешаванд, номеро якара мемонем, занг мезанем, хайбо барои шуморо бештар маълумот метаҳанд. Айна бо худтон диен ҳолати мошина. Ана чанд сум гуфти яка нарха? 85. Ҷам номеро ҳамона мешавад? 905 81 61 61. Хеле масъалаи кузов, ходовой ҳама сӯза. Кашишиш чӣ хеле амира? Сӯза кашиш. Mercedes S-Class бародаро, кузовҳои 221, 222 кадагия. Ҳозир ҳам аҷо шабанавор мегирам, тамошо мекунем. Объёми мотор 5, бензини холӣ. Салон. Салон шак тамошо мекунем, поини фул, ҳама наворот кор мекунад дар электро. Хоб, автопилот, мультирул, коробкаш автомат, старт стоп, ана кондиционер кор мекунад, 190 000 пробег, панорама ҳай. Барош худаш мекашад. Касои намаъқул мешаванд, номеро якара мемонем, занг мезанем, хайбо барои шуморо або бештар маълумот метаҳанд. Ана хайбо ин автомобили салон аввало, кожный салон. Дар худаш автоматӣ маҳкам мекашад, маҳкам мешавад. Нарша чанд сум гуфти камера? Амра чанд сум гуфти сар? Намедонам. Ози пеши дига мошинаш рафтагӣ, оз бия так нарша мемонем 188 гуфти сар. Чанд сум гуфти камера? Чанд сум гуфти яка? 215 000 мега. 215 000. Шеф, ҳам номеро тамомем? 3 5 58 58 28. Номеро акара мемонем, занг мезанем, хайбо муомила дора. Бародаро ки аз Раҷиб пурсидагӣ будем, хуб ин якта солуш 2000 май. Ҳама ҷо шабанавор мегирем, тамошо мекунем. Объёми мотор 1.6, растои газ, бензин. Мотор хеле расход надорад, ка? Хеле масалаи кузов чӣ хеле амира? Кузов паранг аст. Хоб як 8 моҳи дигар уҷат дорад, салон шак мегирам, салон шак тамошо мекунем. Хоб дута электро, коробка механик, кондиционер дорад, ё надорад? Хафан мегирем, тамошо мекунем. Хоб чанд сум гуфти як кабад нақша? Нақша 36 000. Бо муомила дора? Ягон суми дигар мегзане. Вале зарги пусидагӣ хеле надора. Ягон чи надора. И вариантҳои алиши ҳам дорад ки ҳам? Не, алиш не. Фақат сума. Ва ҳам номерои телефон табуга камоне? 98 98 500 500 00 00 16 16. Хоб занг мезанем бо яка барои шумо раво пурратар маълумот мета. Мошин ҳам шаҳрда гаштагиане? О, ин профсоюз. Мошин ҳам шаҳрда гаштагиане. Хонда Одиссей бародаро солаш 2013 американка. Объем 3,5 май бензини холӣ. Мошин вагоне нав дромаги растамош кашидагия чорта балона. Салон шаҳр мегирам, салон шаҳр тамошо мекунем. Ана 8 нафар мебара. Поини дарои электро, обогрев сидений, мультирул. Хоб коробкаш автомат ай. Ина коробка дай барай, кондиционер, печка ҳама наворот кор мекунад. Дута, панҷта, бо се касига қафода мебара, 8 кас. Ҳеҷ хеле мешавад. Ина дарш хеле мешавад. Касои да маъқул мешаванд, номерои акара мемонам, занг мезанед, хайбо барои шумо раво бештар маълумот метаҳанд, хайбо нахтони ҳолати мошина. Даро ҳама электрай. Нарша чанд сум гуфти ака? 158 000. 158 та бо савдо мешавад, ха? Бо муомилаи хубам дора, номерои акара мемонам, занг бизанед. Хайбо барои шумо раво бештар маълумот мета. 918 74 58 20. Ҳам номер кор мекунам, ха? 918 кор мекунам. Ҳар душам кор мекунам. 901 70 06 03. Kia K5 бародарои хоҳиш карда буданд. Солаш 2011, объёми мотораш 2, бензини холия, мошин вагони, растамошка шидагия Корея. Хоб чорта балона, салона як мегирам, салона як тамошо мекунем. Чордар электро, обогрев сидений, лифт сидений, мультирул, ана поини фурӯш ана меояд. Коробка автомат, D плюс, кондиционер. Хоб старт стоп, люк. Мошинчаи хуб анамиш чотка. Нарша чанд сум гуфти ака? 100 чанд? Хоб 118 000. Хоб номерош 938 28 00 03 занг мезанед, хайбо муомила дорад. 118 000 сум. Nissan Sentra бародаро солаш 2015 мошин вагони ай. Таги навес. Хозам аҷо шабанавор мегирем, тамошо мекунем. Маъқултон шавад, номерои акара мемонем, занг мезанем, хайбо Барои шуморо бештар маълумот мета. Чор дар электрай, салон сия. Ана коробкаш автоматай, кондиционер кор мекунад, чор дар электрай, люк надора. Хоб, маъқул шава, номерои акара мемонем. Барои шуморо бештар маълумот мета. Чордар электро, обогрев сидений, мультирулай. Пробег ҷахай нишона додеста, автомат кондиционер кор мекунад. Объёми мотораш 1.8, бензини холия. 110 та гуфти як камера? 110 та? Хоб, номерош 907 64 40 40 30 901 70 06 03, ҳамин номерош ҳамин акамай. Ай занг мезанем, бо муомилаам дора 110 000. Наиҷа винкод чай барои проверка кардани мошин.